فرزند باستانی، ای پیشوای ملت، ای راهنمای ملت، شد نقشه های نیکه صلح و صفای ملت. نوروزتان مبارک محترم پیشوای ملت. 26 марти соли 2016 дар доираи сафари корӣ ба вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар майдони авестои шаҳри Хуҷанд дар чорабиниҳои идонаи корвони наврӯзӣ ва сайри гули лола иштирок ва суханронӣ кард. барои истиқболу мулоқот бо пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон дар макони баргузории ин чорабинии бошукӯҳ ки ба таври идона оро дода шудааст зиёда аз 10,000 нафар ҷамъ омада буданд. нахуст президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар назди иштирокчиёни базми бошукӯҳи наврӯзӣ суханронӣ карда ҳозирин ва дар шахси онҳо тамоми сокинони вилоятро бо фарорасии баҳори фархундапай ва наврӯзи ҷаҳонӣ табрику таҳният намуд. сарвари давлат бо ёдоварӣ аз сарчашмаҳои мӯътамади таърихӣ таъкид дошт ки дар рӯзи 6 наврӯз ки онро гузаштагони моҳ наврӯзи бузург унвон намудаанд, мардум маросими муҳташами ороста бо ҳамдигар шодиву хурсандӣ мекарданд. зеро ба эътиқоди ниёгони мо рӯзи 6 таҷлили наврӯз рӯзи тақсими саодат ва хушбахтӣ будааст ва ба ин хотир одамон ҳама якҷо ба наврӯзгоҳҳо баромада бо номи корвони наврӯзӣ ҷашне меоростанд то тамоми сол ба кишвар хуррамиву хушрӯзӣ ва ба хонадони мардум бахту иқбол ҳамроҳ бошад. ба таъкиди сарвари давлат Эмомалӣ Раҳмон эҳёи ин суннати арзишманд аз ҷониби сокинони вилояти Суғд баёнгари ҷаҳонӣ шудани ин ҷашни миллии мо буда дар рӯзи наврӯз иқдоми воқеан нек ба шумор меравад. вобаста ба таҷлили иди гули лола сарвари давлат таъкид намуд ки ин оин дар сарзамини Суғди бостонӣ, Бохтари Қадим ва баъзе манотиқи дигар бо номи ҷашни гули сурх баргузор мегардид ки то ҳол дар қисмате аз навоҳии вилояти Хатлон ва қаламрави Афғонистон побарҷо мебошад. президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ таъкид дошт ки дар арафаи ҷашни наврӯз дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ҳамоиши байналмилалии адибони кишварҳои ҳавзаи Наврӯз доир гардид ки он низ боиси ба ҳам омадани шумораи зиёди олимону суханварон ва шоирону нависандагон аз мамлакатҳои дуру наздики олам гардид. намояндагони сарзаминҳои ҳавзаи Наврӯз дар чорабиниҳои наврӯзии шаҳру ноҳияҳои гуногуни кишвар ширкат варзида садоқату дилбастагии мардуми тоҷикро ба ин ҷашни аҷдодии хеш ва иқдомоти шоистаи ҳамватанони моро дар эҳёи нодиртарин суннатҳои наврӯзи аҷам хуб мушоҳида карданд ва бори дигар бовар ҳосил намуданд ки воқеан Тоҷикистон ватани Наврӯз аст. сипас баъди анҷоми суханронии пурмуҳтавои пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон барномаи рангини фарҳангӣ оғоз гардид. таҳиягарони барномаи идонаи наврӯзӣ маҳалли баргузории тадбири фарҳангиро бо рамзҳои хоси ҷашн, расму анъана ва суннатҳои наврӯзӣ оро доданд. барномаи фарҳангии корвони наврӯзӣ бо садои карнаю сурнай бо намоиши театри кунонидашудаи Наврӯз муборак оғоз гардид. аз рафти чорабинӣ маълум гардид ки таҳиягарон бо дар назардошти тамоми анъанаҳои ин ҷашн ва риояи дигар хусусиятҳои хос барномаро таҳия карданд. зеро мушоҳида мешуд ки ҳар як баромади устодони санъат ва ҳаваскорон таҷассумгари шукӯҳу шаҳомати наврӯзи аҷдодӣ буд. суннатҳои неки наврӯзӣ ки дар ҳама минтақаҳои кишвар ба онҳо арҷ гузошта мешавад дар ин чорабинӣ таҷассуми худро ёфта буд. ин чорабинӣ бори дигар собит кард ки мардуми Тоҷикистон расму оинҳои бостониро гиромӣ медоранд ва онро ба ҷаҳониён муаррифӣ мекунанд. наврӯзи Хатлону Бадахшон, Рашту Зарафшон ва Ҳисор бо хусусиятҳои хосаш ба иштирокдорони ин чорабинии бузурги фарҳангӣ намоиш дода шуд. дар корвони Наврӯз инчунин номераҳои рақсӣ аз кишварҳои ҷашнгирандаи Наврӯзи ҷаҳонӣ аз ҷумла Афғонистон ва Озарбойҷон намоиш дода шуд. рақсу бозӣ, иҷрои сурудҳои халқӣ, намоиши омода кардани таомҳои миллии хоси Наврӯз ва ғайра аз бахшҳои асосии ин намоиш буданд ки ба ҳозирин хеле писанд омад. корвони наврӯзӣ ки имрӯз дар шаҳри бостонии Хуҷанд пас аз солиёни зиёд дубора эҳё гардид дар вуҷуди худ беҳтарин суннатҳои наврӯзи бузурги ниёгони моро таҷассум намудаву ҳамон оинҳои қадимаро ба сурати нав хоса бо мутобиқ гардонидан ба падидаҳои даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон ва мақоми байналмилалӣ гирифтанаш дубора
زنده گردانیده است. با شکل نو و محتوای دیگر برگزار کردن کاروان نوروزی در مرکز ولایت سوخت شهر خوجند به مردم و مهمانان جمع آمده شادی و نشاط نو باشید که سرچشمه اساسی آن صلح و ثبات کامل و وحدت ملی در سراسر کشور بوده. چنین اقدام بشبهه به افزون گردیدن فیض و برکت مساعدت خواهد کرد. نمایش اسباب‌های ملی موسیقی، کرنه و سرنه نوازی، برآمد داربازان و دیگر بازی‌های عنعنوی در برنامه ادانه کاروان نوروزی جای داده شده بود. در آخر سرور دولت امامعلی رحمان به تهیه‌گران و هنرمندان برای تشکیل این چهاربینی سطح بلند عرض سپاس نموده تاکید داشت که در تاریخ نوین تاجیکستان این اولین کاروان نوروزی است که با شکوه و شهامت خاصه صورت گرفت. به اندیشه پیشوای ملت امامعلی رحمان تهیه‌گران توانستند با تمام شهامت آن را تهیه و پیشکش مهمانان گردانند. در آخر پرزیدنت مملکت امامعلی رحمان بار دیگر نوروز جهانی را صمیمانه تبریک گفته به خاندان مردم شرفمند تاجیک بخت و سعادت، خیر و برکت و به تاجیکستان محبوبمان صلح و ثبات، وحدت ملی جاودانه و دستاوردهای بزرگ آرزو نمود.